салом алайкум дӯстон, бардорома тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем, ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, мо ба шумо як ширкати боварнок тавсия медиҳем. Ширкати Сабр Экспресс мебошад, ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. Мошинаҳояшон мошинҳои замонавӣ, комфорт мебошад. ширкати боварнок аз дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷа салом ҳастем. Иншоаллоҳ ки бо мошинҳои хубу замонавӣ мегирад, мебардорад. 24 соат алоқа кунед. Иншоаллоҳ ки дар хизмати шумо аст. Марҳамат дӯстон, ба ҳаматон роҳи сафед. Худованд нигаҳбонтон бошад. ширкати Сабр Экспресс дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯз Toyota Mark D ҳастад, ки соли баромадаш 1998. Объеми мотораш дорад, коробка передачи автоматика, судичвориш танҳо бензин. Мошин 4 та баллони нав, 8 моҳа ҳуҷҷат. Қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмон Ҷомӣ, Наша. Дӯстон, 33 000 сомон мега бо савдо мешавад. номерҳое ки дар рои экран мебинед, бардор номерҳо танҳо ватсап, марҳамат занг бидед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон дастрас кунед. дуюмин мошини фурӯши мо, дӯстони азиз, ВАЗ 2115 ҳастад, ки соли баромад 2005. объеми мотораш 1.6, коробка передачи механика, судичвориш гази бензин. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад дӯстон, ва қарор дорад дар шаҳри Норак. нархи мошина 11500 сомон мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошина дӯстон 11500 сомон қарор дорад дар шаҳри Норак. марҳамат дӯстон, занг медиҳед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон пурсон шавед. мегузарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Mercedes E-Class ҳастад, соли баромад 2008. объеми мотораш 35, коробка передачи автоматика, судичвориш танҳо бензин, 4 дар электропакет. мошин ҳолатиш беҳтарин бародро, 4 та баллони нав, лук дорад. хулоса салон тоза, ягон ҷош мега бародро задагӣ пӯстагӣ надорад. мошин мега вагоне дӯстон. нархи мошина 110 000 сомон мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстон, бо савдо мешавад. номерҳое ки дар рои экран мебинед 918 57 99 80. номерҳои ватсап ва дастишан ҳастанд. бардор марҳамат занг бидед, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, навори Opel Zafiraҳо сар шид. Аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед. иншоаллоҳ ки ҳама рӯза видеоҳои беҳтарин барашон пешкаш мекунем. Zafira 1 ҳастад, соли баромад 2000. объеми мотораш 1.6, коробка передачи механика, судичвориш танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархи мошина дӯстон 37 000 сомон мега. сирош намега, сум дар кора, барои ҳамин хотир мефурӯшем сомон мега.
соҳиш мега бадро мошин мега нахаду аҷоз зод мешавад марҳамат бардор зам меза маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшии Opel Zafira соли баромадаш 1999. объем моторш 1.6, коробка передачи механика, фурӯши гази бензин, мошин 14 балони нав, 4 калпаки нав задагӣ, ҳамаш қоидавия бадро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочна бо нархи 38 000 сомонӣ. бародаро мақсад ки нарша гуфтесай. марҳамат зам мезанед маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, агар шумо ягон чиз дошта бошед барои фурӯш ва реклама кардан мошини хона, замин, квартира ё ки ягон техника, ягон маҳсулот дошта бошед, номерҳои мо дар аввали видео омодагаи марҳамат муроҷиат кунед. иншоалло мо дар видеои оянда ҳатман техникаи шуморо реклама мекунем. мегузарем ба шашум мошини фурӯшӣ дӯстон. Zafira Asay соли баромадаш 1999. объем моторш 1.6, коробка передачи механика, фурӯши гази бензин. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардор ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша дӯстон 46 000 сомон мега. мақсад ки ядиҷӯр дар сарапина краскатлабай. нархаша дӯстон 46 000 сомон мега. боз камтарак савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. номерҳо барои тамос 928 62 27 87. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. ҳафтумин мошини фурӯши мо дӯстони азиз, боз як то дигар Zafira Asay бо нархи арзон. соли баромадаш 1999. объем моторш 1.6, коробка передачи механика, фурӯши бензини газ. мошин мега бадро мақсад ки як фари ақиби шикастагӣ ва скотпечкагӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. мақсад нахаду завод мешавад. 4 балонаш нав. нархша 40 000 сомон мега. қарор дорад дар шаҳри Вохтар. телефонҳо барои тамос 918 28 58 88. ба ҳамин рақам бадро занг бизанед маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ Zafira Asay соли баромадаш 2000. объем моторш 1.8, коробка передачи автоматика, фурӯши танҳо бензин. мошин дар ҳолати беҳтарин бадро қарор дорад соҳибаш мега. 4 дараш электропакет. мошин хулосаи гап 4 балони нав. ягон дӯст мега задагӣ пуштагӣ надорад бадро. ҳолатиш беҳтарин. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошина 57 000 сомон мега. телефонҳо барои тамос 926 22 90 00. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон азиз, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мост. аз ҳаматон хоҳиш дар канал подписатсия кунед ва лайк кунданро фаромӯш накунед. ҳатман дар таги комментария баъдро моро баҳогузорӣ кунед. 4 та 5 ё ин ки 4 та мақсад ки баҳои 5 моро бумонед ки баҳогузорӣ кунед. барои мақсад ки барои моро мотиватсия хуб метавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ Opel Zafira Asay ки соли баромадаш 2006. объем моторш 1.8, коробка передачи механика, фурӯши гази бензин. мошин дар ҳолати беҳтарин бадро қарор дорад соҳибаш мега ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 64 000 сомон мега. ҳолатиш мега беҳтарин бадро. марҳамат занг бизанед маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
мегузарем ба даҳум мошини фурӯшии дӯстони азиз Opel Zafira ҳастад. Соли баромади 2006. Объёми моторш 2.2, коробка передачи механика, свежвориш танҳо бензин. Мошин ҳолатиш беҳтарин, 4 балони нав. Мошин хулоса болро ҳолатиш беҳтарин. На хадва мақсад ягон ҷош задагӣ пуштагӣ надорад. Мотори корак бехатаро шуда азод дод мешавад. Маромад дӯстон, қарор дор шаҳри Душанбе. Нархи мошина 62500 сомонӣ мега. Телефонҳо барои тамос 901 99 43 91. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш пурсоҳ шавед. мегузарем ба 11 мошини фурӯшии Opel Zafira. соли баромадаш 2002. Объёми моторш 1.6, коробка передачи механика, свежвориш гази бензин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бардоро. Нархи мошина 48000 сомон мега. Телефонҳо барои тамос 119 99 77 99. ба ҳамин рақам баъдро занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. Дувоздаҳум мошини фурӯшии мо дӯстони азиз Opel Zafira. соли баромади 2000. Объёми моторш 1.6, коробка передачи механика, свежвориш гази бензин. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 калпаки нав задагӣ ва балонаш ҳам нав. ҳолатиш мега хуба мақсад қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошина 48500 сомон мега. маромад дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. дӯстон азиз, дар ҳамин навори мо ба охирати ҳазор раҳмати калом барои касоне ки мо дастгир карданд ва подписатсия кунанд, лайкро фаромӯш накунед. касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш подписатсия кунед, лайк кунедро фаромӯш накунед. иншоалло мо ҳама рӯза видеои нав бинав, мошинои беҳтарин барои шумо пешкаш мекунем. мақсад ҳама рӯза аз наворҳои беҳтарин ва аз ҳама намуди техникаҳо аз нархҳошон бардор бохабар мешавед. Дастгириро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешравимост. касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама кардани шоҷи мошин, хона, замин ки ягон техника, номерҳои мо дар аввали видео мондагаи марҳамат муроҷиат кунед. иншоалло мо рекламаш мекунем. дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад. то видеои оянда.